маориф яке аз соҳаҳои афзалиятноки кишвар ба ҳисоб рафта, аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт пайваста тадбирҳои муассир андешида мешавад. Дар даврони солҳои соҳибистиқлолии Тоҷикистони бештосо дар қаламрави мамлакат муассисаҳои таълимии муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ мавриди истифода қарор гирифта, барои баланд бардоштани сатҳу сифати маърифатнокии насли наврасу ҷавон мусоидат намуд. дар арафаи таҷлил аз ҷашн 30-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари ифтитоҳи иншоотҳои мухталифи ҷашнӣ соҳаҳои гуногун дар назар аст, ки дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 4 барои хонандагони болояқати шаҳри Душанбе ва муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 мавриди истифода қарор дода шавад. ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар ин муассисаҳои таълимӣ бо маром идома дошта, мавриди истифода қарор гирифтани он дар охири моҳи августи соли ҷорӣ дар назар аст. тибқи лоиҳаи бино, муассисаи давлатии таълимӣ аз 4 ошёна иборат буда, барои 720 нафар хонанда дар як баст ба нақша гирифта шудааст. мо итмом гирифтаем ки то 1 сентябри соли ҷорӣ ба пуррагӣ сохтмон ва ҳамаи таҷҳизотҳои онро ҷобаҷо намуда, ҳамчун тӯҳфаи сазовор бахшида ба ҷашни 30-солагии ҷумҳурии азизамон супорем. дар бинои мазкур дар муҳлатҳои ба нақша гирифтаи ширкат мо саривақт корҳои сохтмони онро бо истифода аз масолеҳҳои бо сифати сохтмонӣ ба сохта ба истифода дода истодем. дар сохтмони мазкур аз лоиҳаи ин сохтмон аз тарафи ширкатҳои ватанӣ ва тамоми муҳандисон ва сохтмонон кормандони сохтмончиён кормандони маҳаллии худи шаҳри Душанбе мебошанд. муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 4 бо тамоми таҷҳизоти таълимӣ муҷаҳҳаз мегардад ва корҳои насбу васли он бо маром идома дошта, ҷараёни кор дар толори варзишӣ барои 160 нафар пешбинӣ гардидааст, хуб ба роҳ монда шудааст. мо ҳаракат кардем ки бинои мазкур яке аз биноҳои замонавӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯза сохта ба истифода дода шавад. баъд аз анҷоми корҳои сохтмонӣ мо ҳаракат кардем ки бо таҷҳизотҳои замонавӣ бо досткаҳои электронӣ таҷҳизондани синфхона бо компютерҳо ва синфхонаи махсус барои физика, химия, биология ва синфҳои устохона ва дузандагиро низ ба нақша гирифтагӣ ҳастем. дар баробари синфхонаҳо инчунин утоқҳои кории омӯзгорон, хоҷагидорӣ ва синфхонаҳои компютерӣ дар сатҳи зарурӣ омода гардидаанд. барои мунтазам бо гармӣ таъмин намудани бино хати оби гарм гузаронида шудааст. инчунин бино бо камераҳои назоратӣ муҷаҳҳаз мебошад. ман миннатдории худро аз пешвои муаззами миллат ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои фароҳам овардани фазои хуби соҳибкорӣ баён менамоям ва махсусан ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки барои дастгириҳои амалии худ дар рафти сохтмон ва ба мо кӯмак карданд миннатдории худро баён мекунам. сохтмончиёни ин муассиса аллакай баъзе аз синфхонаҳоро омода намуда, қариб 90% корҳои сохтмонӣ ба итмом расида, пайваста кӯшиш менамоянд, ки дар кӯтоҳтарин фурсат муассисаро омода ва ба як иншооти ҷашнӣ омода намоянд. айни ҳол корҳои сохтмонӣ барои намои берунаи бино идома дорад. бо мақсади ба талаботи имрӯз ҷавобгӯ намудани сифати таълиму тадрис, бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, имрӯзҳо дар пойтахт корҳои созандагӣ бо вусъати баланд идома дорад. дар баробари ин дар кӯчаи соҳилии ноҳияи Фирдавсии пойтахт муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. тибқи лоиҳа ин муассиса пас аз истифода қарор гирифта дар назар аст, ки то 2500 нафар хонанда дар як баст ба нақша гирифта шудааст. тибқи иттилоъ, сохтмони бинои мазкур соли 2019 аз ҳисоби маблағгузории муассисаи давлатӣ дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардидааст. бинои муассисаи мазкур аз 6 блоки 4 ошёна иборат буда, дар он синфхонаҳо, анборҳо, утоқҳо барои посбонон, навбатдорӣ, муҳандисони корҳои техникӣ, хоҷагидорӣ, утоқҳои омӯзгорон, либосхона барои омӯзгорону хонандагон, ҳуҷраҳои хоб барои синфҳои поёнӣ, синфхонаҳои санъати
санъати тасвирӣ ва ҳайкалтарошӣ, синфхонаҳои методӣ, толори таомхӯрӣ барои хонандагон барои 340 ҷойи нишаст ба нақша гирифта шудааст. ҳар як ошиёна дорои синфхонаҳо ва утоқҳои корӣ барои таълимгирандагону кормандони муассиса пешбинӣ гардидааст. аз ҷумла як толори варзишӣ дар дохили бино ва ду майдончаи калони варзишӣ дар саҳни бино сохта шуда, дар рӯзҳои ҷашнӣ мавриди истифодаи хонандагону омӯзгорони муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе қарор мегирад. корҳои сохтмониву насбу васфи ноқилҳои барқиву обӣ ва системаи компютеркунонӣ бо маром идома дошта, кормандони маҳаллӣ ба сохтмон ҷалб гардида бо муосиртарин технология таҷҳизонида мешавад. таи солҳои ахир бо иқдоми раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти мамлакат даҳҳо муассисаҳои таълимӣ сохта ба истифода дода шудааст ва ин ду муассиса бошад тӯҳфаи хуби ҷашнӣ барои сокинони пойтахт мебошад. бо инобати ҳолатҳои кунунӣ ва шароити таълиму тарбия, ҳамчунин талаботи афзояндаи аҳолӣ таи солҳои охир дар асоси дастуру ҳидоятҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин гӯшаи шаҳр мактаби наву замонавӣ бунёд мегардад. пас аз ба истифода супоридани бинои нави таълимӣ шароити муосири таълиму таҳсил фароҳам оварда мешавад.